салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба шабакаи мо. дӯстон, аллакай имшаб турнири UFC 264 баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии ин турнир сеюмин муҳорибаи байни Конор Макгрегор ва Дастин Порье баргузор мегардад. Ва дар ин навор мо ба шумо маълумот медиҳем, ки дар куҷо метавонед ки ин турнирро бепул тамошо кунед. аз шумо бошад дар канал обуна шавед ва дар ин навор лайк монед. инак турнири имшабаи 264 ваъда медиҳад, ки яке аз турнирҳои калонтарин ва машҳуртарини сол шавад. дар муҳорибаи асосии ин турнир сеюмин муҳориба байни Конор Макгрегор ва Дастин Порье баргузор мегардад. айни замон байни онҳо ҳисоб 1-1 аст ва акнун ин муҳориба дар ва озмоҳии онҳо нуқта хоҳад монд. Конор дар вақти пресс-конференсия, ки Порьеро ба нокаут рӯй мекунад, ӯ ҳатто гуфт, ки Дастин Порьеро дар қафас мекушад. Дастин Порье боша гуфт, ки ин ҳама лақлақи зиёдатӣ аст ва ӯ боз Конорро манъ мекунад. ба фикри шумо чӣ, бародарои азиз? дар ин ҷанг кӣ ғолиб шуда метавонад? бародарон, фикротона дар комментария бинависен. подписаться, лайка фаромӯш накунед.